Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмура Азия. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар панҷшанбебозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Калхозобод. Дар ин видео навор кардем буқои калон, буқо барои бастан, буқои живоивест савдошидагӣ, буқачаҳо, моли майда, гӯсфандҳои барадор, такачаҳо, бузои очабача барои тоқа, бузғуло ҳамаша навор кардем. Видеода якта лайка монену то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ва канали мо обуна шавед. Баъд тикток канал ам бидорем, дар оҷа тез говҳои гӯсаладори фурӯшӣ мепартоем. Метавонед дар оҷа харидорӣ кунед. Сарбаланд бошед, саломат бошед. Аз канали мо дур наравед. Дута буқача савдо шудааст. Ҳар душа 8000 мега, 4000 савдо мешавад. Мана иша пародаш хубтара нисбат ба иш. 7000 ҳар душа бозор пурсидаста якҷоя 7000. Ҳозирашта додагиш нест. Якумша найдримуш. Савдо шудаста буқача ёш 3100 сум 3200 бозор кардаста ҳозирашта. Ana buqacha. Mana bu buqacha 4300 mega narxi savdo meshava bo 3900 so'm bozor kardaysizlar. 3900. Mana bu buqacha siyah. Chang gufti aka? 4000 mega savdo meshava bo. Chang kad bozor? 34 3400. Marhamat. Boyanlar syomka kılın. Oy bimol mana. Nay akay. Bacha nomu Sherxan ay. Faqat Sherxan miyor ya. Gavnes. Na Gunojini Karpat. Narxsha 6000 mega bozor 5400 kadan 5400 bozor kardaista ҳозирашта. Соҳибиш най акай. Якта лайк барои ҳамин бародарое ки дастгирӣ мекунанд. Қати соҳибиш биги мега. Якта лайк. На буқачае ки пародаш хеле хубай. 5 мега нархша бо савдо мешава 4800 кардаистай бозор. Қачаи соза иншоалло оянда дорад. На дута буқо барои бастан ҳар душа 11900 бозор кардаистай. ҳозирашта додагӣ нест. Тамом ака. Ki ami Rasyano bezor şegen ami oji best. Har da buqa. Har şey yakjoya. 11900 kardeşler ozirashta. Sumravon naka bugu rasiske qaltida. Ozirashta sumora ro'y nakine. Oji. Mana. Buqachai parodash khub baroyi bastan ay. 8000 mega narxsha savdo meshava. То ҳафтара кадайстай бозор. То ҳафтара. 7000 руна бозор кадааст. Якум бор 68 савдо шидаги ай. Амраи наванги Гуноҷини Карпата амра шаями. 68 якум бор савдо шидаги ай, ози 7000 кардаистай бозор. Savdo shid kalontarin buqai bozor, buqai kaloni farbe 17100 сум 583 гуфа 583 84 бромадаги ай 17500 харидааст. Тамошо кунем буқара. Afsa. Savdo shidaaст май буқаи Карпат 100 сумушкам 14000 13900 сомонӣ
467 кило живой вес дора. Буқай соза хушру фарбешида. Ошава. И буқам савдошида 8800 сомони. И буқа барои бастана харобтар. 323 кило живой вес доштааст. Иш чи? 700 савдо шуда. Килош чанд қайра? 333 кило. Ана гови сементалай чи пародай шохоша буридагиай сементалай ба фикром. 25000 будай нархиш савдо мешава. 18000 бозор карда истад. Дутта зойдагиай. Соҳибиш қисир гуфта истад. Дутта гусола кардаги будааст. Соҳибиш най братана. Мана яке аз калонтарин буқои бозор. 17000 мега нархша бо савдо мешава. Буқа барои бастан фарбе мешаволи бо. Буқаи пафош. бозор чанд кадеста ака? бозор 15600 бозор кардааст. тарозу мондагиай? чанд? 495 кило живой вес дора. Мана буқа барои бастан 7500 бозор карда иста. ҳозирашта додаги нест. соҳибиш мана бародарай соҳибиш. И додар бони кардаги будааст мана. Қанд шавзана. На барачо нар мода аралаш 530 сомони меган савдо мешава бо. бозорам ҳар чи карда ист. 450 400 ҳар хела нарх карда ист бозор. на такара бинем. такаи калам. Siz Suriye'nin adamı yapmasınız. 3000 нархиш савдо мешавад. 2000 бозор карда ист. 2000 5 сола будааст. такаи 5 сола 2000 сомон карда ист бозор. гӯсфандои баррадор 2500 гуфтаиста савдо мешава. 2000 поён карда иста бозор. 1800 1700 1900 бача якташ нара якташ мода барачош. дутта барача савдо шудааст. иш 800 сом, иш 830 сомон. қиммат амазма пича? Optimaldir. 800 so'm bir joyda 5000 so'm. Ne 8ta chivalang ha? Barachoy chivalang. Ha, metis. 8tas yak joya. 5000 qancha? 150. 5150 somon. 8ta baracha savdo shidagi. 6000 640 so'mdan topdim. 640 somoni. Savdo shidastay. Гӯсфанди баррадор дугоник баррадоштааст. 2000 сомон мега бараш. барашон хеле майда бо гӯсфандам пирай.
бозор 1600 сум карда истай. Ҳозирашта рудаги нест. Барачоз беҳад майдай. На худи гусфанд. Савдо шудистай такача 800 сомонӣ меда савдо мешава. 600 сом 650 сомон бозор карда истай ҳозирашта. Мана бузғулочаи мода. Чанд гуфтен? 380 надодам, 70. 380 сомонда надодааст. Модачай. Очабача чӣ? Савдо шидӣ? Ира гирифтия. Чанд? Ира 1400 сом. Бузи очабачаро гирифтааст. Бузи калон ай бақувват ай созай иншоалло. Бузғулошам калон. 1200 сум харидааст. Ошава. Мана тако. Чанд моҳан ино? 650 суми идуташ, иш 750. Савдо мешава бо. Иёра чанди кадан? И зарча она 550 сомон карда бозор. Иша озирашта ҳечи кардаги нест.